имрӯз мехоҳам дар мавриди қуввати телефони мобилӣ суҳбат кунем, ки бисёриҳо хоҳиш карданд, ки телефонамонро то чанд фоиз қувват монем ва аз чанд фоиз қувваташ кам нашавад. салом дӯстон, тақрибан 90% сайтҳо ва шабакаҳои мухталиф гуфтанд, ки то 80% қувват монед ва аз 30% камтар нашавад. ва баъзеҳо мегӯянд, ки то 100% телефонатонро дар қувват монед, батареяро пурра холӣ кунед, истифода бурда телефонатонро ҳар шаб то субҳ дар қувват монед, ягон зарар надорад. ҳоло дар ин бора хоҳиш ва маслиҳати мо барои шумо чунин аст: то 80 ё 85% дар қувват монед телефони худатонро ва аз 30 ё 20% қуввати он кам нашавад. муҳлати истифодабарии батареяи телефон 5 ё 6 моҳ аст. аммо ин гапҳое ки мо ё дигар шабакаҳо мегӯянд ин аст, ки бо риоя кардани чизҳое ки мо барои шумо гуфтем, шояд муҳлати истифодабарии батареяи телефонатон 2 ё 3 сол бошад. аммо агар риоя накунеду то 100% қувват гирад ё шаб то субҳ ба қувват монед, 3 сол нею 2 сол истифода мебаред. агар шумо аз хона берун раведу имкони қувват мондани телефонро надоред, бигзор ҳамон рӯз то 100% ба қувват монед. ё дар ягон ҷое ҳастед, ки имкони қувват мондани телефонро надоред, бигзор аз 20% кам шавад ё хомӯш шавад телефонатон, ягон зарар надорад. аммо тамошобинони азиз, мушкил дар ҳамон ҳолат пайдо мешавад, ки мо як корро пай дар пай такрор кунем. мисол, ҳар рӯз телефони худамонро дар қувват монем ва 100% пур шавад, ё ҳар шаб то субҳ дар қувват монем телефонамонро. аз 30 ё 20% қувваташ камтар шавад, мо интернетро рӯшан карда онро истифода барем ё бозӣ кунем. дар ин ҳолат батареяи телефон бисёр зарар мебинад ва умри истифодабариаш кам мешавад. маслиҳати мо барои шумо чунин аст, дӯстони азиз: ҳамавақт телефони худатонро аз 85 то 20% истифода баред. агар қуввати он аз 25% кам шуд, дигар интернет истифода набаред, бозӣ накунед. тамошобинони азиз, телефонатонро эҳтиёткорона истифода баред, то солҳои зиёд барои шумо хидмат кунад. дӯстони гиромӣ, боварӣ дорем ин омӯзиш барои шумо фаҳмо ва даркорӣ буд. агар фикру андешае доред, дар шарҳи видео барои мо нависед. хайр, то омӯзишҳои оянда саломату сарбаланд бошед.